салом ба онҳое ки фақат футболро пайгирӣ мекунанд. ин нашри навбатии барномаи мо аз мавзӯъҳои ҷолиби олами футбол манзуратон мешавад. бо мо бошед. давид силва, футболбози собиқи Манчестер Сити ки ҳоло дар дастаи Реал Соседад бозӣ мекунад, барои ширкат дар як занозании кӯчагӣ дар карнавали Маспаломас тобистони соли гузашта ҷарима шуд. ҳодиса рӯзи 19 июн рух дода буд. дар ҷараёни занозанӣ футболбози 36 сола аз дасти яке аз духтарони маҷрӯҳшудаи узви занозанӣ кашид ва ӯро тела дод ки дар натиҷа он духтар ба замин афтод ва тибқи арзу шикоятҳо ҳамчунин аз чанд ҷои баданаш захмдор шудааст. додгоҳ тасмим гирифт ки нимҳимоятгари Соседадро 1080 евро ҷарима кунад. дар занозанӣ бародари Силва низ ширкат доштааст ва ӯро ба он муттаҳам мекунанд ки ба сар рӯи як мард чанд муш задааст ки дар натиҷа он мард ба замин афтод ва ба ин нигоҳ накарда боз бародари Силва латукубро нисбати он мард идома додааст. бародари бозигарро низ ба зӯроварӣ ва латукуб нисбати як духтари дигар муттаҳам карданд ва ҷарима ҳам шудааст. дар ин қазия муттаҳами сеюм нафаре будааст ки ҷониби як марди дигар паиҳам санг партофтааст ки дар натиҷа ҷабрдидаро ба беморхона бурданд ва ҳатто кор то ҷое расид ки сарашро ҷарроҳӣ намуданд. дар ин баробар яке аз ҳамроҳони футболбоз нафари дигарро бо кор таҳдиди куштан кардааст ки додгоҳ ӯро ба 8 моҳи зиндон ҳукм кардааст. ман ба чизи дигар ҳайронам. охир давид силваро дар телевизионҳо фаришта гуфта муаррифӣ мекарданд ку модари ман ҳам то оне ки 40-20 бор аз шӯъбаи ҳифзи ҳуқуқ зангаш назаданд, маро фикр мекард ки фариштаам. мухлисону ҳаводорони бозиҳои бурдноки лотои миллӣ, азизони дил, ҷамъбасти бозиҳо аллакай муайян гардид. дар дасти шумо чиптои 350 сомона. пас интизор шавед. санаи 30 декабр ҷамъбасти бозӣ баргузор мегардад. он нафароне ки то ҳол харидорӣ накарданд, пас шитобед азизон. бурдҳои олиҷаноб шуморо интизор ҳастанд. лотои миллӣ, бо мо бурд кардан осон аст. мегӯянд Винисиус Жуниор дар бозии муқобили Атлетико Мадрид боз мавриди таҳқири нажодпарастӣ қарор гирифтааст. ин аврупоиҳои қаблан аз лиҳози демократия хеле пешрафта имсол нуфузи демократия ва арзишҳои аврупоӣ доштаи худро тамоман ба замин заданд. ла лига шиорҳои таҳқиромез дар дербии Мадрид ба вуҷуд омадаро таҳқиқ мекунад. рӯзи 18 сентябр Реал дар даври шашуми чемпионати Испания дар Ванда Метрополитано бар Атлетико бо ҳисоби 2-1 ғалаба кард ва хабар дода шуда буд ки мухлисони Атлетико дар назди варзишгоҳ бо чунин шиор суруд мехонданд: Винисиус, ту маймун ҳастӣ, Винисиус бигзор бимирӣ. дар маҷмӯъ Ла Лига 24 ҳодисаи қонуншиканиро дар ин бозӣ сабт кардааст ки метавонанд ба бетартибиҳо оварда расонанд. ҳамзамон зикр мегардад ки мухлисони Реал Мадрид низ шиорҳои таҳқиромез ва хусусияти нажодпарастӣ доштаро бар зидди футболбозони сиёҳпӯсти Атлетико раво медиданд. ана ба ҳамин хотир ман футболбоз нашудам. неймар беҳтарин бозигари Лигаи 1 дар моҳи август дониста шуд. моҳи гузашта ҳамлагари ПСЖ дар чемпионати Фаронса 5 бозӣ анҷом дода дар ҳар яки онҳо ҳамагӣ 7 гол задааст. футболбози бразилӣ дар баробари 7 гол ҳамчунин 6 партофти головари дигар анҷом додааст. дар маҷмӯъ футболбози 30 сола аллакай дар 8 бозии Лигаи 1 8 гол ва 7 партофти головар анҷом додааст ки ин беҳтарин нишондод ба ҳисоб меравад. дар ҳақиқати беҳтарин нишонзанҳои чемпионати Фаронса исми он нафаре нест ки ҳоло дар ҷаҳон баландмаоштарин футболбоз ба ҳисоб меравад, балки номи Неймар бо 8 гол ва баъд номи ӯро навиштаанд.
адриано галиани дар бораи сеҳргари футбол Роналдиньо изҳори андеша кард. Ба гуфтаи ӯ, агар баъзе аз ҷузъиётҳое дар ҳаёти ӯ намебуд, шояд Роналдиньо то лаҳзаҳои охири умраш дар майдон бозӣ мекард. ман ҳангоми вохӯрӣ ӯро ҳатман як муш мезадам. маҳорати ӯ марзи ҳудуд надошт. Роналдиньо мисли тамоми бразилиягиҳо ба чизҳои берун аз майдон, махсусан ба дилхушӣ, хеле шавқманд буд. ӯ фарши рақс ва оби ҷави хунукро дӯст медошт, вагарна ба истеъдоди худ то синни 60-солагиаш бозӣ мекард. истеъдоди олии ӯ ҷои баҳсу шубҳа надошт. мо инчунин Ривалдо доштем, боз як бозигари хеле хубе ки аз зиндагии хуб лаззат мебурд, гуфтааст собиқ ноиби президенти дастаи Милан, ки дар Монса ҳам кор кардааст. Роналдиньо аз соли 2008 то соли 2011 дар тими Милан бозӣ мекард ва истеъдоди нотакрори ӯ дар дастаҳои Милан ва Барселона то ҳол аз ёди мухлисони футбол берун намеравад. ӯ ягона футболбозе буд ки новбаста аз оне ки дар кадом даста бозӣ мекард, ягон нафар нисбаташ нафрат надошт. ҳатто мухлисони Реал ҳангоми дар Барса буданаш ба истеъдодаш каф мекуфтанд. ахиран раҳбарони нави Челси бо беҳтарин футболбози дастаашон Нголо Канте забон намеёбанд. ниммуҳофизатгари дастаи Челси Нголо Канте эҳтимол аст ройгон тарки бошгоҳ кунад. дар ин бора Sky Sports хабар додааст. ба иттилои манбаъ, дастаҳои Ювентус ва ПСЖ ният доранд ки футболбози 31-солаи фаронсавиро ҳамчун агенти озод ба даст оранд. шартномаи Канте бо Челси тобистони соли 2023 ба охир мерасад ва бошгоҳ ҳоло бо ин бозингар барои тамдиди қарордод музокира накардааст. дарвозабони 38-сола Ремко Пасвер дар тими миллии Ҳоланд аввалин бозиро анҷом дод. Пасвер дар доираи бозиҳои марҳилаи гурӯҳии Лигаи Миллатҳо муқобили мунтахаби Полша дар ҳайати асосӣ ба майдон омад ва дебют кард. ҳамин тавр Пасвер дуюмин солхӯрдатарин дебютант дар таърихи тими миллии Ҳоланд шуд. ӯ дар синни 38 солу 318 рӯзагӣ вориди майдон гардид. рекорд ба дарвозабон Сандер Боскер тааллуқ дорад, ки аввалин бозии худро дар 39 солу 224 рӯзагӣ соли 2010 анҷом дода буд. ёдовар мешавем, ки мунтахаби Ҳоланд бо ҳисоби 2-0 мунтахаби Полшаро мағлуб кард ва ҳамдастаҳои Левандовски ҳатто ба дарвозаи ҳамин мӯйсафеди дебютант гол зада натавонистанд. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.